Салом алейкум дӯстон, ҳамакаса созани хубен. Дар пишти мо будагӣ бошад арчаи солнавӣ. Ин маънои вай дорад ки ба наздики солнавӣ ва дар соли нав бошад магазини Риафон аксиёи хиша сар метавад. Барои ҳавай бошад дар канали мо подписатсия кунед, дар ин видео лайк монед ва дар соли нав чи аксия шидан шад шумо дар ҳамин канал гуфта мегзарем. Ва ҳозир мо бошад дар метро Москва, город Москва, метро Бутурская, выходи 4, торговый центр Зеленый. Дар пишти мо бошад торговый центр Зеленый ва дар ин торговый центр бошад магазини Риафон аст ки дар магазини Риафон ҳама телефонҳои арзон бо сифат ва яксола гарантия аст. Ва ҳозир мебинем ки нархҳои телефонҳо чанд сум мешавад. Ва ин видео дар ҳозир бира лайк мон дар дига ҷурҳо дорем ки ай аксиё чанд телефонҳо бошад ҳамаш як сол гарантия дорад. Ва медонем торговый центр Зеленый чорум выход дар пара бошад. Ин 100 метр дуртарака меброед чорум выход ва ҷа бошад торговый центр Зеленый. ҳуиш мекунем ай тарафи рост бошад чорум павилён магазини Риафон мешавад ва рафта баробар ми чорум павилён магазини Риафон ай. ва ҳозира видео бошад нархномаи магазини Риафон гуфта мегзарем. дар инҷа бошад Samsung ози аст. Samsung сар мешавад ай Samsung A15 памяти 428 15500 рублай. Оперативкаш 4 ва оперативкаш 628 аст. Нархш бошад 17500 рублай. Samsung A25 856 21500 рублай. Samsung A35 828 25990 рублай. ва иҷа расветкаи сиёбод нав харидорӣ кардам. Samsung A35 856 27990 рублай. ва дар инҷа бошад iPhone Honor X7B 828 ки 6000 мАч батарейка 108 мегапиксел основной камера, фронтальный камера 16 мегапиксел, 90 ГГц экран кор мекунад, расветкаи сафед, сабз, сиёҳ ва телефони X7S памяти 628 с нархи 13990 рублай, 120 ГГц экранш кор мекунад, 108 мегапиксел основной камера шад. Телефон Snapdragon 685 дорад, процессор дорад, метавонем ба иран телефон игра музика намешавад. Телефони бақувват ба наздики обзори калонаш мебурад. Телефона Honor X8B памяти 828 Silver Svet ва 17500 рублай. дар витринаи дегим бошад ҳама Redmi, Realme, Poco ки пашти Realme, Poco, Redmi як модел қатъи ҳисоб мешавад. телефони Redmi арзон 7500 рубл сар мешавад. Poco S61 қатъи Redmi A3 як модел як чих пашти ҳисоб мешавад. коркунишон ҳама чиш ва 7500 рубл памяти 64 128 бошад 8500 рубл. Realme Note 50 памяти 64 ва памяти 128 мешавад. 64 бошад 7500 рубл памяти 128 бошад 8500 рублай. ва дар ҷа нархномаи телефонҳо ҳамаш аст. Poco S65 памяти 628 11500 рублай. Redmi 12 памяти 428 расветкаи сиёҳ кабуд 11500 рубл. Redmi 12 856 13000 рубл. Poco M61 628 13000 рублай. ана Poco S65 расветкаи навш қатъи омадаги телефон нав худаш нав как омадаги автошид магазин омаданша обзорш ҳозир юқана буромадаги расветкаи сиёҳ, сабз ва силвер голд шаста 13500 рублай ва 14 428 13000 рубл. 128 гигабайт памят дорад, 120 ГГц экранш кор мекунад. телефони Redmi Note 13 памяти 828 15990 рубл, 856 бошад 16990 рубл. расветкаи сиёҳ, сабз, кабуд ва Poco M6 Pro 856 18990 рубл. расветкаи фиолетик кабуд. Redmi Note 13 Pro 856 22500 рублай ва иш бошад Poco X6 Pro телефони игравой 856 28000 рублай. оперативкаи 12 ба 512 мешавад. нархи вай бошад 32000 рублай. ва дар инҷа бошад дар витринаи сеюм бошад телефонҳои Technos Infinix мешавад тамом. ва инҷа бошад телефони ҳама буҷетни арзон телефони Tecno Pop 64 ГБ памят дорад. нархш бошад 7000 рубл. 13 мегапиксел основной камера, фронтальный камераш бошад 8 мегапиксел.
ва расветкаи кабуд ва сиёҳазӣ ҳастад ва телефонҳои буҷетни арзон ва легендарни озизагия мисол телефони ки дар нархи худаш стоита M-Horse 20 Pro Spark 20 Pro нархш боша 8500 рубл 428 зардаш сиёҳ тёмнасинӣ ва титани 360 Infinix Smart 8 Plus 428 9990 рубл 10000 рубл ва Hot Chill i 428 бошад 11500 рубл ва дарҷа бошад бо телефонҳои арзон 8500 рубла 428 8500 рубла Tecno Go 1 памяти 64 8990 рубл ва расветкаи сафед сиёҳ тёмнасини 128 бошад 9500 рубл Spark 20 828 да коробкаҳои телефоне ки нархаш 8500 рубл сар мешавад дар коробкаҳошон пленка чихол ва блокҳо қатъи кабелҳои хиша ҳама чӣ дорад ва Tecno Spark CS бошад 11000 рубла 10 рубл кам 428 расветка сиёҳ сафед мешавад ва Spark 20 Pro Plus бошад 18500 рубла нархи и бошад пагоҳ дига и телефона дар аксия сар метем ну чанд сум аксия жинаша метонем биненаш 856 бошад 18500 рубла сабз жолти зардаш сафедаш ва тёмнасиниш ва телефони Tecno Neo Power 6 батарейкашон 7000 мАч батарейка 33 Вт турбозайратка процессор Mediatek Helio 99 Ultimate ба телефон метонем бозӣ кунӣ бозии PUBG 45 FPS мебардорад ва расветкаи кабудош силверш меган кабудай ну силверш как сафед мешавад ва расветкаи сиёҳ 828 15990 рубл расветкаи сабзош ва телефони Infinix Note Chill 856 19000 рубла расветкаи экокожа сабз дорад ва матви зар дорад 03 856 9500 рубла 108 мегапиксел камера дорад ва расветкаи сафед зардаш ва Infinix Zero Chill 856 22990 рубла 100 Вт турбо 100 Вт мегум 45 Вт турбозаратка дорад 108 мегапиксел основной камерашай ва фронтальни камераш бошад 16 мегапиксел ва процессор Mediatek Helio G100 ва телефон метавонӣ ҳам бозиро кунӣ мешавад ва 45 FPS бозии PUBG мебардорад 5000 мАч батарейка ва рӯзои ҷумъа бошад дар магазини Riafon стекло чихол бесплатния падарка мешавад ва дарҷа планшетҳо ҳастад Unio памяти 128 10 Pro нархш бошад 8500 рубл M68 Pro дадри коробкаш мисол комплектасияш мишка дорад клавиатура дорад чихол дорад наушник дорад ва иш бошад бо модели навш омадагия рости моделша намедонам номша намедонам ва нархи бошад 8500 рубл ва GT40 Ultra бошад оперативкаи 16 ва 512 бошад и уже медонед чӣ хели планшет коркуниш ҳамаша медонед вообще телефони планшети бақуввата нархи бошад 1000 рубла ва дараҷа бошад бо беғарз дар якта дига телефон харидорӣ кардагид бо падарка аста шарикҳои зард ки тамом шудагиянд воз бошад дар ако мақсад ин ёз дар падаркаҳои зард меши ва дар падаркаҳои зард бошад машинкаҳо универсални повербанкҳои 20000 мача 10000 мача ҳози ако вибр карда гирифта рафтесия наушникҳои ин хели беспроводной падарка дада мешавад чизе ки акода махфул мешавад вибр карда меравад ҳама телефонҳои мо бошад дар магазини Riafon яксола гарантия дорад метавонед заказ кунед дар номерои рекламдагӣ ва гарантия талона ҳамхе нависта ҳар як телефон шумода нависта метем дар магазини Riafon ҳама телефонҳо реалния